бо номоди худои меҳрубон салом. барномаи навбати китобхон аст ва имрӯз дар барнома чун ҳар вақта меҳмон дорем ва меҳмони мо тоҳирзода саъдӣ ҳастанд. саъдиро шумо аз шабакаҳои иҷтимоӣ мешиносед. омӯзгор ҳастанд, як ҷавони хеле фаъол ва ба блогерӣ ҳам машғул ҳастанд. имрӯз мо бо саъдӣ атрофи омӯзиши забони англисӣ, таваҷҷӯҳи мардум ба ин забон, махсусан забонҳои хориҷӣ ва китобу китобхонӣ суҳбат хоҳем кард. саъдӣ бигӯед ки чаро ба ин кор даст задед, яъне ба таблиғи забони англисӣ? аввалан салом алайкум. масъалаи забономӯзӣ бигем аз дард шурӯъ шуд дар ҳолати мо вақте ки худамон дар донишгоҳ мехондем. ҳамон маводҳо ва ҳамон чизе ки доштем аксарият бо забони русӣ ки буд ва на ҳама медонист забони русиро. ва ман ки аз таҷрибаи худам бисёр видео тамошо мекардам, наварҳои муаллимои амрикоӣ, бритониёӣ, дигар муаллимонро тамошо мекардам ва ин бениҳоят як кӯмаки хуб ҳам мекард. ва ба як хулосае омадем ки мо ана ҳамон контенти ҳамора, ҳамон дарсҳои ҳамора гирифта тоҷикӣ кунем, то шахсоне ки забони русиро намедонанд ақаллан як калима ҳам бошад бардошт кунанд, аз ин гиранд. ва ин гӯем аз дард шурӯъ шуд, аз дарде ки мавод кам буда. шеваи таблиғро аз куҷо омӯхтед ки ба ин шакл таблиғ кардан? наме аз хориҷиҳо омӯхтед? шеваи таблиғ не, аз хориҷиҳо не. дар аввал вақте ки мо шурӯъ кардем дар канали ютубамон, мо ҳам забони шеваи тоҷикӣ хуб дарс мекардем. то ҳол дарсҳо ҳастанд, дар онҷо то ҳол мекунем ва дар онҷо дарсҳо бисёртар ҳастанд, то 10 минут 15 дақиқа. ва вақте ки ба инстаграм гӯем гузаштем, дар инҷо тамоман аудитория дигар аст. дар инҷо бигем ҷавонон мешинанд, ҷавононе ки ба ҳамин тарзи гап задан гӯем одат карданд. ва якчанд дарс аввал гузоштем бо ҳамин забони тоҷикӣ, пурадабӣ мегӯянд. ба ҳамин гузоштем, он қадар гӯем тамошо ҳам набуд, он қадар бигем аудитория ҳам набуд, аҳамият намедоданд. ва ман аҳамият додам ки саҳнаҳое ки ҳаҷв доранд, саҳнаҳое ки гӯем ана ҳамон забоне ки мардум гап мезанад, ба ҳамин гап мезананд ва ё гӯем болотар ҳастанд, мардум онҳоро бисёртар таваҷҷӯҳ мекунад. ва гӯем дар дарсҳои худ каме ҳаҷва илова кардем ва забони гӯем шева гап задем, кӯчагӣ гап задем, ки ин гӯем аз тарафи мардум нас қабул шуд. ва ин ҳол гӯем ҳамин намуд бигем ҳамин роҳ қатъӣ рафта истодем. саъдӣ бинед, мо ҳам дар донишгоҳ таҳсил кардем ва гурӯҳи рӯзноманигори байналхалқӣ мехондем. унҷо мо 5 сол забони инглисӣ хондем ба қавле. ҳар 6 моҳ 3 моҳ забон мехондем, дигарҳо фаронсавӣ мехонданд, олмонӣ мехонданд. вале чаро як марказ метавонад, як маркази хусуси дар 6 моҳ ё дар 5 моҳ, дар 4 моҳ як инсона мусаллат кунад ба забон, яъне ёд бигирад? дар ин 5 сол ин донишҷӯ ёд намегиранд забонро. унҷо маблағи давлат сарф меша, пул сарф меша, омӯзгор сарф меша, вақт сарф меша. шумо ҳамина бори фикр кардед ки мушкил асli куҷо буд ки ёд намегиранд дар ин донишгоҳҳо? аслитарин омилш чӣ буд ба фикри шумо? фикр кардед дар ин мавзӯъ? бале, ман ҳам худам гӯем забони хориҷӣ хондагӣ ҳастам, забони англисӣ. ва мо ҳам 5 сол гӯем соҳамон ҳамон буд, бояд забони англисӣ, муаллими забони англисӣ мешудем ва доштем ҳамкурсоне ки баъд аз 5 сол ҳам гап зада наметонистанд. яъне соҳашон фақат чаро фикр мекунед, чаро дар ҳама донишгоҳ ин таҷрибаи талх ҳаст? яъне шумо дар як курс меравед, 6 моҳ забонро ёд мегиред, вале дар донишгоҳ ёд намегиред. намешавад як бознигарӣ шавад дар ин барномаҳои дарсӣ? чӣ чизиш мушкилӣ буд ба фикри шумо? куҷо кор ғалат аст? мушкилӣ дар назари ман ки онҳо танҳо аксарияти бачаҳо танҳо ба хотири диплом гирифтан меоянд ва марказе ки шумо мегӯед, дар он ҷо онҳо гӯем як мақсади муайян доранд ва ё худашон интихоб мекунанд ки ман ҳамон ҷо рафта забон меомӯзам. дар донишгоҳ аксарият танҳо ба хотири гӯем аз хизмат гурехтан бачаҳо ё ки дигарҳо фақат диплом гӯем аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд. бо забони тоҷикӣ ва бо адабӣ шумо ин дарсҳоро гузоштед, хеле кам шуданд тамошобинони шумо, таваҷҷӯҳ кам аст. вале чун ба забони кӯча гузаштед, забони кӯчаҳо бозор мегӯянд, тамошобинон хеле зиёд шуд. шумо фикр намекунед ки барои хуб ин назари ман аст, савол метавонед ҷавоб диҳед, метавонед ҷавоб надиҳед, ин назари ман аст. шумо фикр намекунед ки бо ворид кардани забони кӯчаву шеваву маҳал ба аудиторияи бузурге ки шумо дар ихтиёр доред, як хизмати хирсона ба забони тоҷикӣ ҳам мекунед, дар сурати он ки ба забони англисӣ шуд мардум ба ҷои он ки англисӣ ёд гиранд, баръакс чӣ қадар калимаҳои кӯчагӣ дар зеҳншон менишинад. ина шумо чун шуморо мумкин меъёр қабул мекунанд аз шабакаҳои иҷтимоӣ. назаратон ба ин мавзӯъ чӣ аст?
дар ин мавзӯъ ман ба фикри шумо розӣ ҳастам, чунки забони кӯчагӣ на ҳама кас меписандад, лекин аудиторие ки ман дорам ана ҳамин агар ба ана ҳамун маълумотҳои саҳифаи ман доред, дар он ҷо аксарият яъне 65% аз 18 то 24 сола ҳастанд, яъне ҷавоное ки нав мактаб тамом мекунанд ва донишгоҳ мехонанд ва ин гӯем тарзи гап задани онҳо аст. Ин як ана ҳамун аудитория аст, ана ҳамун сину соле ҳаст ки ҳамин хел гап мезананд. Ман баробари инстаграм доштанам, баробари кӯчагӣ гап заданам. Боз дар YouTube дорам канале ки бо забони адабӣ гап мезанам, сухон мекунам, дарсҳои дарозтар дорам. Дар он ҷо як калима не, як гӯем мавзӯъро пурра мефаҳмонам, 10 дақиқа 20 дақиқа то ним соат. Дар он ҷо ҳаст тамоман аудиторияи дигар, аудиторие ки кӯчагиро қабул надорад, магар ягон дарси кӯтоҳи инстаграм дар он ҷо бонам он қадар тамошо намегирад назар ба видеоҳои дарозе ки дар YouTube дорам. Яъне аудитория гӯям ана ҳамун тамошобинон тақсим шудаанд. Инстаграм ана ҳамун як ҷое аст ки бояд гӯем ба тарзи онҳо гап занӣ, бо забони худашон гап занӣ. вале ман инҷа як хатарро эҳсос мекунам ҳамчун як тоҷик. ба чӣ маъно? Ба ин маъно ки агар аз 18 то 24 сола ки авҷи ташаккули фикриву забонию илмӣ ино ба ин забон мусаллат шаванд, фард агар як мансаб ҳам мегиранд, дар ҷимаъ коре ҳам мекунанд ва ҳар ҷо ки мераванд шояд муаррифигари ҳамин забон мешаванд. Масалан агар як инглис барош бигӯяд, як фарз кардем як калимаро бигӯяд ки ба тоҷик чӣ, мо ба забони ҳам кӯча маҳалли худаш посух метиҳад ва фикр намекунад инҷа нақш шумо дар он ҷо мемонад. شما نمیشه که با هم زبان ادبی هر چقدر که قبول میکردن همون خیلی پیش میرفتید و آهسته آهسته اینا میشینونده در ذهن مردم. این واریانت هم میشود، لیکن این حال که گویم اودیتور این رو قبول میکند، ما همین راه رفته است. مقصد اساسی ما این زبان انگلیسی آموزاندن است. یعنی اگر شما اهمیت داده باشید، معلمانی با تجربه، معلمانی که گویم قالب شکنی کردن در یک ساحه، در ساحه خودشون یک گویم شناخته هستند، онҳо ҳеҷ вақт ба як стандартҳо, ба як қолаб намерафтанд. агар намедонам тамошо карда бошед, накарда бошед филми тасвирии панда, ва ана ҳамун устодаш ҳар қадаре ки мекунад ана ҳамун қолаб вай хирс қабул намекунад. вақте мебинад ки аз барои ана ҳамун мантучаҳо қадар чусту чоло кас мепарад, гӯем ана ҳамун формати худаш қази бо бигем дарс меомӯзад чиз мекунад. ва мо ҳам дар соҳаи блогинг, дар соҳаи омӯзгорӣ аллакай 4 сол мешавад. дар ин 4 сол чанд бор тест кардем, дидем ки гӯем агар бо забони гӯем кӯчагӣ, бо забони худашон гап занем, мо тезтар қабул мекунад. ва ҳастанд бачаҳое менависанд ки мо гӯем бисёр чиз омӯхтем аз шумо. ва дар YouTube ҳам ҳастанд, бачаҳо ҳастанд дар YouTube ки менависанд ки дарсҳо бениҳоят хуб аст. яъне ман дар ин ҷо гӯем нисбати забони тоҷикӣ ягон фикри бад надорам. фақат мехоҳам ки ана ҳамон шахсе ки маро тамошо мекунад, мақсади асосии ман ана ҳамин гӯем забони англисиро ба ӯ ёд додан аст, ба ҳар гунае ки бошад, хол лаҳҷа бошад. шумо гуфтед ки мехоҳед забони англисиро мардум ёд бигиранд дар Тоҷикистон. чаро? зеро айни ҳол забони англисӣ забони дараҷаи 1 шудааст, дар ҳама ҷо ҳаст ва ҳама иттилоъотҳо, ҳама чизҳое ки китобое ки ҳатто чоп мешаванд аз дилхоҳ давлат, агар хоҳад ки вай байналмилалӣ шавад, онро бо забони англисӣ чоп мекунанд. ва барои ҳамин донистани забони англисӣ айни ҳол пеш як устод доштем доим мегуфт ки як 10 сол пеш забони англисиро касе ки медонист дар назари мардум вау метофт, вай англисиро медонад. ҳозир агар касе ки англисиро намедонад ё медонад, англисиро медонад, намедонад, яъне 10 сол баъд агар англисиро надонӣ, дар назари ман тамом то аз ҷомеа берунӣ. яъне фикр ин қадар фаро мегирад, ин ба ҳамин процесс ки рафта дигар мо хоҳем нахоҳем бояд ин забонро бидонем. бале, барое ки аҳамияти ҳар як калимае ки мешавад, ҳар як чизе ки нав мебурад, ҳамаён бо забони англисӣ аст. пеш ҳама чиз бо забони юнонӣ ё ки забони лотинӣ буд, авзи ҳама чиз гӯем забони англисӣ мешавад, решарш аз ҳамон ҷо пайдо шуда. хуб, аз ин тараф чиниҳо ҳастанд ки хеле нуфузманд ҳастанд, аз ин тараф русҳо ҳастанд ки онҳо ҳам як қудрати ҷаҳонӣ ҳастанд, инаш ҳам як қудрати ҷаҳонӣ аст ва донишҷӯи зиёди мо онҷа мераванд, донишҷӯи зиёди марди корӣ мераванд, муҳоҷират доду гирифт мераванд. бо вуҷуди ин фикр мекунад ки забони англисӣ бартарӣ дорад аз ин ду забон дида барои омӯзиш инҷо. барои омӯзиш чумо бо ҳеҷ кишвари забони англис ҳамсарҳад нестем ва доду гирифт ҳам надорем, ҳеҷ рафту омади наздик ҳам надорем. айни ҳол забони англисӣ гӯем ниёз ба сарҳад надорад ки худашро муаррифӣ кунанд, онро омӯзанд. агарчанде забони русӣ дар ҳамон қаламрави
давлатҳои шӯравӣ бошад ё ки забони хитоӣ агар дар худи хитой бошад, айни ҳол забони англисӣ дар ҳама ҷо аст. Яъне мо ҳам дар давлати Русия метавонем ба англисӣ гап занем, ҳам дар Хитой метавонем ба англисӣ гап занем. Яъне ин як забоне шудааст ки забони муошират байни дилхоҳ нафар, байни миллатҳо. сади тоҷикон махсусан ҷавонон барои чӣ забони англисӣ меомӯзанд ва шумо муроҷиат мекунанд ба онҳо, ҳадафашон мефаҳмед ки онҳо чаро мехоҳанд ин забонро биомӯзанд? хуб як тараф гуфтем ки суҳбат, як тараф гуфтем сафар, ва чӣ мақсад доранд аз омӯхтани забон? билохира як мақсад ниҳоӣ як инсон бояд дошта бошад. аксарият айни ҳол барои муҳоҷират меомӯзанд. барои муҳоҷират гӯям ту чанде хаста шуданд аз давлати Русия, мехоҳанд як муҳоҷират кунанд ба Амрико, ба Англия, ба давлатҳои Дубай, ва дар он ҷо ки муошират бо забони русӣ аст, мехоҳанд дар он ҷо гӯям аксарият барои муҳоҷират, барои кор рафтан. Масалан миллионҳо нафар мо тӯли ин солҳо доштем ки ба Россия муҳоҷират мекунанд ва имрӯз бо ҳазорҳо нафар дига шурӯъ карданд ба кишварҳои урупоию, намедонам инглисию, дигар ҷоҳо, Дубаю дигар ҷоҳо. хуб чаро фикр мекунед дар зеҳни ҷавонони мо ин ба вуҷуд намеояд ки инҷо бояд бистем ва инҷо бояд бисозем ва инҷоро бояд биомӯзем, бо ҳамон забони англисӣ, бо забони тоҷикӣ, бо ҳар забоне ки меомӯзем дар фикри инҷа ҳам бошем, дар фикри ватани худашон. чаро ин ноумедӣ дар ин насл аст? ба фикри шумо аз куҷо сарчашма мегирад? ҳамчун як омӯзгор. ҳамчун омӯзгор дар назари ман ки ноумедӣ гӯям аз падаронашон мондааст. мумкин аз оиди бобоҳо ҳичи гуфта наметавонам, вале ки дар давлати шӯравӣ буданд, аз падарон ки дар ҳамон солҳои ҷанг буданд, дар солҳои вазминӣ буданд ва имконият дар ин ҷо ки набуд, мардум рафта аллакай гӯям одат карданд аз берун ба Тоҷикистон пул фиристодан. яъне дар ин ҷо кор кардан дар назарашон, дар назари ҳама мушкил аст, қин аст. вақте ки дар хуруҷа кор мекунанд, новобаста аз ое ки 100 баробар аз Тоҷикистон азоб доранд, лекин пул ки мегиранд мефиристонанд, ана ҳамон азоб дар назарашон наметавад. лекин ман худам муҳоҷир будам, ман 4 сол дар давлати Русия кор кардам ва баъд аз омаданам гуфтам тоба дига намеравам, дар ҳамин ҷо кор мекунам, дар ҳамин ҷо фаъолият мекунам, барое ки ана ҳамон азоб, ана ҳамон гӯям муносибати мардум нисбат ба мардуми муҳоҷир барои ман тамоман писанд набуд. чаро мардуми мо панд намегиранд? бубинед аҷиб гуфтед ки ҷавонон, ман мардум аслан ҷавонони ҳамсили худстони худамро дар назар дорам, бештар вақт мо ба калоно хуб коре надорем, ба онҳое ки тиҷорату баъзе корона мекунанд, вале як қишри муҳим ки имрӯз ҳатто донишгоҳ хондан, таҳсил карданд ва мераванд мардикорӣ ва зери хеле азобҳои шадид кор мекунанд, бо вуҷуд он ки баъзеҳош забони инглисӣ медонанд, шояд русӣ беҳтар медонанд. чаро фикр намекунанд барои як кори беҳтар, барои як зиндагии беҳтар, ва ҳамеша мо одат кардем ба кори сиёҳ, фикр мекунед чӣ кор кунем ки ин ҷавонон аз ин андешаҳо берунтар биёянд? مثلا شما گفتید که بعد 4 سال از اون گفتید توبه اومدید یک کاری خوبتر به راه مودید که یک کاری خوبتر هم به مردم خدمت میکنم، کاری تازه هم زبان به چند کسی میدید. چیکار کنیم که جوانان همین خیلی فکر پیدا کنن، هر کس در یک سمتی خوبتر؟ این مشکل است، یک بار در ذهن آنها جو کردن نمیشود، زیرا آموختن دیگر گپ و آن همون دانش رو استفاده بردن تماما دیگر چیز است. و من هم دارم شناسانی که هم انگلیسی میدونن، هم در یک سو هم متخصص خوب هستند. در روسیه وقتی که ما بودیم در آنجا دکتران هم بودن، دکتران ناس هم بودن، لیکن آن همون گویم استعدادهای خود رو، همون دانش خود رو درست استفاده کردن نمیتونن. آنها نمیدونم از چی باشد در توجیستان در کاری خود، در چیزی خود آینده نمیبینند، باوری نیست. برای همین و یا آن همون کاری که در روسیه باشد، در دیگه جا باشد، یک ماه کار کردیم، بعد یک ماه معاش گرفتیم شد. یعنی همین یک ماه یا وقت نگاه میکنن 10 سال گذشته است. یعنی گویم استفاده بردن همون دانش خود رو ندارند. هستند بچه‌ای که دانش دارند لیکن طرز استفاده اون رو نمیدونن. شما آموزگارت یک نفر به شما مراجعت میکنه و میگوید که من میخوام انگلیسی رو یاد بگیرم، به خاطر اینکه بروم در انگلیس فرض کنیم کلوبنیک شینونم یا روم در امریکا فورای کنم، ولی دانشگاه خونده است و تخصصی کدام سوحه است. این گونه حالت ها میشه شما یکم توصیه میتید به آنها که مثلا میشه شما کار بهتر انجام بدید اونجا؟ این حالت ها میشه؟ البته میشود، هست. اینم باز وابسته به همون شخص است، شخصی که گویم یگان دانش دیگر داشته باشد به غیر از زبان، دانش دیگر داشته باشد، اونها میتوانند در دولت‌های خارجی گویم یک تجارت کنند، یک کاری خود را آغاز کنند. هستند بچه‌ای که در دولت روسیه هم با ایوازی آن همین قدر عذاب که پیش بگیم مهاجر بودند، کار سیاه میکردند، لیکن گویم یک نمیدونم یک کتاب میخوندن، یک نواری خوب بگیم تماشا میکردن و فکرانی خودشان رو که
гӯем чиз кардан, хостанд аз ҳамин кори сиёҳ баромадан. Аллакай онҳо тоҷир ҳастанд, аллакай онҳо гӯем тиҷорати нағз доранд ва дигар бачаҳоро низ ба кор гирифтанд. Ва умеди мо ки айни ҳол мардум ба Аврупо меравад, ба Амрико меравад, он аст ки ҳадиақал мо барои онҳо айни ҳол забон омӯзем, ки дар он ҷо рафта имкониятҳо васеътар аст. Албатта дар он ҷо онҳо метавонанд як роҳи худро ёбанд, як тиҷорат мекунанд, шароитҳои беҳтар кунанд. аз кадом оилҳо имрӯз бештар таваҷҷӯҳ доранд барои забони омӯзиши мо? инам муайян кардед? Яъне чӣ гуна оилҳо бештар мехоҳанд ки фарзандашон бо ин забон мусаллат бошад? дар ин ҷо ман мегӯям ду гурӯҳ ҳаст. Як гурӯҳе ки волидонашон барои мо менависанд ки фарзандони моро дарс омӯзед. муҳоҷир ҳастанд ин волидон? ҳам муҳоҷир ҳастанд, ҳам аз дохили Тоҷикистон. ин гурӯҳи одамон гӯем тамоман як фикрронии дигар доранд. онҳо аллакай мефаҳманд муҳимияти забонро, муҳимияти таълим додани кӯдакҳои худро, дигар чизҳоро аллакай фаҳмиданд ва мехоҳанд ки кӯдаконашон мо омӯзем. ва ҳастанд боз аудитория гӯем бачаҳое ки ана ҳамон синни 18-24 ва ё танҳо мехоҳанд муҳоҷират кунанд, танҳо мехоҳанд ба давлатҳои Аврупо пули нағзтар кор кунанд ва барои ҳамин забон меомӯзанд. ҳастанд олимон ва донишмандое ки масалан рисола илмӣ менависанд, дар донишгоҳ корҳои илмӣ анҷом медиҳанд, тахассус доранд, ба шумо муроҷиат карда бошанд барои донистани ин забон? кам аст ин теъдод одам? Кам аст, бениҳоят кам аст. мансабдорон ё не шумо мушоҳида мекунед аз рафиқон дигар, мисалан ягон мансабдорон намедонам онҳое ки олимӣ мешаванд, таҳқиқотро анҷом медиҳанд, онҳо бояд мусаллат бошанд ба ин забонҳо? то ҳол барои ман аз ин гурӯҳи ҷомеа ҳеҷ кас барои ман гӯем нанавистааст, лекин ҳастанд коргоҳони давлатӣ ки мехоҳанд забонро осбод кунанд, вобаста аз оне ки онҳо дар Тоҷикистон ягон сафари хориҷиро надоранд, фақат мехоҳанд барои худашон. барои чӣ ман суол додам? чун мо аз минбарҳо зиёд иншора мешунавем ки забон омӯзед, забони хориҷиро омӯзед, бо ин забонҳо мусаллат шавед. ман мегӯям ки ҳамин нафароне ки ҳамин шиорҳоро медиҳанд, оё худашон таваҷҷӯҳе доранд ба ин забон ё фарзандонашон ё худашон? бале ҳаст, но нисбатан ба гӯем мардуме ки ба марказҳо мераванд, дигар онҳо камтар ҳастанд. осонтарин роҳи асл кардани забони инглисӣ ё забони хориҷӣ ба фикри шумо чӣ аст? осонтарин роҳаш? ҳар рӯз хондан. ин саволе ҳаст ки аз мо ҳар рӯз мепурсанд. ҳар рӯз осонтарин намешавад забонро дар 1 моҳ, дар 2 моҳ, дар 3 моҳ омӯхта. забон як чизе ҳаст ки саршавӣ дорад, ахир надорад. барои ҳам агар ҳар рӯз хондан бошад, ақаллан як калима ҳам бошад, танҳо бояд бихонӣ, дигар роҳи дигар вуҷуд надорад. яъне ҳар роҳе ки бояд билохира бояд бихонӣ. ва барномаи мо ҳам китобхона аст. мо шуморо ба хотири он ба ин барнома даъват кардем ки то аз шумо бифаҳмем ва бипурсем ки онҳое ки бо шумо муроҷиат мекунанд, оё мушоҳида мешавад дар байни онҳо нафарони китобхона ҳам ҳастанд? яъне одамое ки китоб мехонанд, таваҷҷӯҳ ба китоб чӣ гуна аст дар байни шогирдони шумо? бале ҳаст, лекин ана ҳамон як гӯем фоизи муайяне ки гӯем аз 18-24 нестанд, каме болотар 24 то 35 ё ки дигарон ҳастанд бачаҳое ки китоб. шумо дар бораи ҳамин гурӯҳи 18-24 ки як кишори хеле муҳими ҳассоси ҷомеа аст зиёд мегӯяд, чӣ ҳаст ҳаминҳо дар чӣ вазъият қарор доранд? ҳамин ҷавонони 18 то 24 солаи мо, фарз то 30 солаи мо, шумо онро чӣ гуна мебинед ва вазъият чӣ гуна аст ҳамчун омӯзгор? хуб бихоҳем озод ҳарф бизанем, то касе моро бишнавад ва бигем ки мо мушкили ахлоқӣ дорем, мушкили намедонам китобхонӣ, чӣ аст ба фикри шумо? шумо болои бисёр таъкид мекунед. дар назари ман назар ба гӯем ҳам курсони ман, ҳам солони ман ки ман будем, мо қишр баромадем, ҳозира бачаҳо фаъолтар ҳастанд нисбат ба мо. ҳозира бачаҳо аллакай як назар ба мо мақсад бисёртар доранд, мақсади аниқ доранд, медонанд ки чӣ кор кунанд, як мақсади муайян доранд. аксарияташ ҳаст бачаҳое ки ҳамин хел бемақсад ки ҷое ки шамол бурд мераванд, лекин ман мушоҳида мекунам касоне ки менависанд ки ба мо англисӣ дар кор ё ки ман фарз кардем ки аз мо на танҳо гӯем забони англисӣ омӯхтанро мепурсанд, аз дигар марказҳоро мепурсанд, дигар муаллими забони тоҷикӣ, забони туркӣ ё ки барномасозӣ, дигар чизҳоро мепурсанд. мо метавонем гуфта ки айни ҳол ана ҳамон қишре ки шумо гуфтед як мақсади муайян доранд. як ҷо гӯем кӯшиш мекунанд ки як илм омӯзанд, як касб омӯзанд, як мақсад ҳаст дар он ҷо дида мешавад. медонем ман тарси ман аз чи аст, ман ин бори дуюм шуд ишора мекунам, фавҷ ва мавҷи ҳамин гурӯҳи аз ҷавонони мо ки ба самти ин марказҳои
таълимии забономӯзӣ мераванд. дар душанбе ман мушоҳида кардам, бо чанд нафарон ҳам суҳбат шудем, аз хешу таборо дӯстон ҳама як фикр доранд ки мо бояд муҳоҷират равем. Яъне ҳамин муҳоҷират авлавият дорад дар забономӯзӣ. оё намешавад коре кард ки самтҳои дигарам бубинем, ки масалан ӯзе гуфтед барномасозӣ, як нафар забона биомӯзад, аз инҷа бишинад бо компютер коршо анҷом будад ба ҳар кишваре ки мехоҳад, ё намедонам як корҳои интиқолия, корҳое ки муҳоҷират набошад, билохира мо қишри муҳими ҷавононро аминҷа дошта бошем барои обод кардани ин диёр ояндаи нек. чӣ роҳош ба фикри шумо метавонад бошад? ва шумо мегед ин чизоро мегед ки муҳоҷират ҳамеша кори хуб нест. аз саргузашти худтон гуфтед ки 4 сол муҳоҷир будед, кори талх буд. ё шумо мегед не, муҳоҷират дар Англия, Аврупо ва Амрико ин бо беҳтар аст? муҳоҷират дар он ҷо беҳтар нест. фақат як бартарият аз нигоҳи ман ин аст ки дар он ҷо ба қавли гӯи ман ҳамон дискриминатсия камтар аст назар ба Русия. дар Русия муносибат бо муҳоҷирон бениҳоят бад аст ва дар Аврупо ин он қадар бад нест. ва дар Аврупо медонед бачаҳое ки бо ман дар алоқа ҳастем, муошират ҳастем, дар Англия ҳастанд, бачаҳо дар Амрико ҳастанд, баъд аз як соли муҳоҷират рафтанашон онҳо аллакай корҳои худро доранд, як тиҷорат кушоданд, як кори нав сар карданд, баъзеш донишгоҳ дохил шуд, хонда истадааст. яъне дар назари ман ки агар ба Аврупо раванд, агарчи мақсади аввал муҳоҷират бошад, дар он ҷо онҳо метавонанд як роҳи беҳтар, як роҳи хубтар ёбанд. барое ки ҳастанд бачаҳое ки ман шахсан мешинохтам, дар донишгоҳи мо мехонданд, онҳо ба мақсади муҳоҷират рафтанд, лекин айни ҳол дар донишгоҳҳо таҳсил доранд, дар донишгоҳи Англия, дар донишгоҳи Амрико онҳо таҳсил доранд. бале ва аз он ҷо илму донишҳо зиёда гиранд барои инҷо биёранд, як пешрафт ва тағйиротҳои шурӯъ шуда. бале аксарияти онҳо гӯям дар Тоҷикистон тиҷоратҳои худро кушонданд. яъне онҳо дар он ҷо ба мисли ки Русия, мо вақте ки меравем ки пуламон тамом мешавад, як сол кор мекунам, яън 2 моҳ дар ин ҷо пул тамом шавад, мегарданд мераванд. аз Амрико ва Аврупо то ҳол ман надидам шахсе ки омада бошад бозгашта рафта бошад. яъне дар онҳо ба мақсаде мераванд ки як пули хубтар кор кунанд, як сармоягузорӣ кунанд, аз ҳама асос як таҷрибаи онҳоро гиранд ва дар ин ҷо омода онро истифода баранд. ва шахсан чанд нафари ман мешиносам ки баъд аз баргаштанашон дар ин ҷо гӯем ширкатҳои нағз кушоданд, дар ин ҷо коргар гирифтанд ва кор карда истоданд. яъне хуб аст ки ба бинандаам бигем ки яъне тарғиб шавад ба аудитория онҳое ки мо бачаҳомо хеле дар Русия мушкилӣ доранд, тарҷеҳ диҳанд Русияро ба кишварҳои дигар ба мисли Олмону Фаронсаву намедонам Англия, гарчанде роҳҳои рафтан хеле мушкил ҳам бошад ва шояд ин мушкилҳо ки шумо мегӯед оқибатҳои хуб ҳам дошта бошад. Саъди бубинед, дар барнома мебинам шумо бо китоб омадед ва ин китобҳо чӣ китобҳое ҳастанд ва худатон шавқатон ба китоб чӣ хел аст, ба мутолиа чӣ хел аст? ба мутолиа ман гӯем муносибати ҷиддӣ дорам. ман ҳатман мутолиа мекунам. сар карда аз даври мактабхонӣ китобҳо мехондам, лекин айни ҳол боз гӯем бисёртар мехонем, ҷиддитар мехонем. вақте ки як мақсади муайян ҳаст, ман китоби бадиӣ камтар мехонам назар ба китобҳои соҳавӣ. яъне китоби ҳамун соҳае ки ман гӯем таваҷҷӯҳ дорам, ҳамун соҳа мисол китоб бисёртар мехонам. дар назари ман бе китоб хондан рушд кардан бениҳоят душвор аст. яъне мешавад ягон чиз аз дигар кас омӯхтан, аз таҷрибаи ягон кас, лекин онҳо гӯем сарсарӣ ҳастанд, яъне возеҳ кушод гӯем чуқур нест. ҳатман ман мутолиа мекунам бо забони тоҷикӣ, бо забони хориҷӣ. амун кампе ки шумо ташкил кардед, амун як сол акай Саъдию бачаҳои дигаре ки ҳамроҳотон ҳастанд, дӯстон ҳастанд, хеле кампҳои хеле қавӣ ҳастанд, аудиторияи бисёр бузург доранд. чаро онҷо китоб таблиғ накардед? масалан китоб таблиғ мекардед, хуб набуд ки чанд нафар дигар аз ин роҳ ба самти китоб мебурдед? ва ман агар даъват кунам аз ин кори шумо, масалан шумо метавонед ки дар оянда як коре бикунед, як китобое ки худатон хондед, дигарро хонданд, таблиғ кунед. медонам кори мушкил аст, шояд тамошобини камтар меорад мисли барномаи мо, вале ин корҳо ҷиддитару мондагортар аст. сари ин шумо фикр накардед? ман сари ин фикр кардам ва ана ҳамон кемпи як саволе ки гуфтед, ин ҳам мақсадаш китоб харидан ва бачаҳо туҳфа кардан аст. яъне пеш мо як лоиҳа доштем, дар он лоиҳа мо видеодарсҳо сабт кардем ба воситаи DVD диско ба бачаҳои мактабҳои гӯем дурдаст бурда додем. ва ин дафъа ҳисоби худамон ана ҳамон компания ки ҳамон чизе ки ташкил кардем, як савол, либос мефурӯшем бренд. фоидаи ана ҳамон либос 100%
барои китоб харидорӣ мешавад барои бачаҳои ноҳияи дурдаст. беҳтарин иқдом аст. Пеш аз оне ки ба муаррифии китобо шурӯъ кунем, кадом минтақаи Тоҷикистон имрӯз фаъолтаранд дар забономӯзӣ? Аз мушоҳидаи шумо кадом минтақа бештар фаъолтар аст? Минтақаи намин ноҳияи тобеи марказ خیلی فعال هستند در زبان نظر به دیگر ناحیه‌ها. نظر به دیگر ناحیه‌ها خیلی فعال هستند. خب بیا بگیریم این کتابایی که شما آورید در برنامه، این چه کتاب هستند و چرا این کتاب رو محض به برنامه ما آوردید؟ این سه کتاب رو معرفی کنید و صحبت رو به انجام برسونید. یکمین کتابی که من دارم با عین حال خوانده ایستادم این سرگذشت حاتم طای است. یکی از کتاب‌های دوست داشته من. باری اول در مکتب خوانده بودم. در دوره مکتبی از کتابخانه مکتب گرفته بودم، یک دانه بود و این رو دیگر برنگرداندید؟ در یادم نیست. برگرداندم و دیگه همسین فهمیده بودم برای خواندن. این از کجا افتاده؟ مثل کتابخانه مکتب است، چون این نشر نیست. این نشر نیست. این رو از کتابخانه‌های گلستان از اونجا کتابخانه فروش از اونجا یافتم و برای دوی مطالعه دارم. گم نو شروع کردم. بسیار یک کتاب جالب است، کتاب شوق‌آور است، سرگذشت حاتم طای. این صفحه رو کشیدم، این شعر اومد میگه ای زبردستی زیر دست آزار، گرم تا کی بماند این بازار، به چی کار آید از جهانداری، مردن از به که مردم آزاری. از گلستان سعدی اینجا مثال آور است. و سرگذشت حاتم طای بسیار کتاب جالب است. توصیه می‌کنم از برنامه کتابخانه اگر از کونه فروشی است، از کتاب فروشی است یافتید بخونید، شاید در کتابخانه‌های مکتب و دانشگاه هم این کتاب وجود داشته باشد. بله. چی چیز جالبیت داشت سعدی؟ جالبیت در اینجا مقصدی اساسی حاتم طای شدن می‌خواید خودت؟ حاتم طای است. خودتون می‌خواد مثل با درجه اون نه. ارزام نکردید که حاتم طای باشه؟ تا اون درجه باور ندارم که میشه. یعنی فکر می‌کنم شخص فانتاستیکی است. بله. ولی من فکر نمی‌کنم شخص فانتاستیکی باشه. می‌دونید برای من فکرم این است که انسان گپ در سر داشتن پول مول نمیرد، نیتی خوب، اندیشه خوب، تبسمی خوب، یک کاری خوب در توان خودش میتونه مثل حاتم طای باشد. بله. یعنی هر کی میتونه که رفتن حاتمانه داشته باشه. ما نفرایی داریم که با داشتن میلیون ها یعنی قارون هستند ولی یه صفت حاتمی ندارن، ولی داریم انسان‌هایی که شاید همین روز زندگی میکنن، نونشون همین روز میابند ولی مثل همین حاتم طای جوانمردی و فعل و رفتار و گفتار دارن. خب کتاب جالب است، توصیه می‌کنم. دیگر کتاب دیگر این کتابی امام غزالی است، کتاب العلم. این کتاب رو راستی خوندنش رو شروع نکردیم. این را یکی از همون ابوناتچیان از امریکا برای ما فرست. من کتاب‌هایی که میخونم اونها رو بعضا در صفحه خودم میمونم و این شخص با من گفت که من با شما یک کتاب روان میکنم، حتما مطالعه کنید و بعد از 2 ماه والله همین کتاب اومد، لیکن حالا شروع نکردیم. چون من از کتاب احیای علوم دین امام غزالی که در 4 جلد فارسی است و خواندم این معلومات دارم، واقعا یک کتاب جالب است. البته این در موضوع اخلاق و فقه و اعتقادات دینی است و بسیار جالب می‌آورد. در جهان عرب یک شعار مشهوری عربی دارند و به زبان تاجیکی هم خیلی صدا می‌دهد که ریشت رو بفروش و احیای علوم بخر. اگر هیچ چیزی نداری همین ریشت رو بفروش و احیای علوم بخر. این شعار خیلی معروفیت دارد و از این کتاب من همین قدر فهمیدم که از این انگلیسیش که این کتاب مختصری احیای علوم از امام غزالی است و افسوس که ما هیچ وقت در برنامه این کتاب معرفی نکرده بودیم و خوب شد که به یاد ما آوردید و من امیدوارم که در آینده دانشمند پیدا می‌شود در تاجیکستان که ما سر امام غزالی، اندیشه‌هاش، افکارش و کتابش صحبت خواهیم کرد و کتابش هم توصیه خواهیم داد و این مختصر از اون 4 کتاب جمع‌آوری است. من فکر می‌کنم که شاید خیلی کتاب جالب باشد. سعدی می‌خواند و در همون برنامه‌های یک سوالش و در شبکه‌های دیگرش بعداً میگوید که این کتاب حاوی چی اندیشه‌ها بوده است و توصیه می‌شود هر چیزی که از غزالی هر جایی که افتید بخونید. واقعا یک دانشمندی خیلی خوب است و ما وعده می‌دهیم که در برنامه‌های آینده سر امام غزالی هم یک صحبت خوبی خواهیم کرد و تشکر به سعدی که این رو در برنامه یادآوری کردن. خوب کتاب دیگر سعدی؟ کتاب سوم گفتم کتاب سوهاوی است، اویدی آغاز کردن تجارت. The Power of Broke یعنی قوتی بیپولی. در اینجا مؤلف بسیارتر حرف میزند اویدی سر کردن تجارت، سر کردن همون کار خود با هر چیزی که شما دارید، یعنی قرض کردن و دیگر چیز کردن نه، برای که اکثریت این حال ما میبینیم هر کسی که تجارت کردنی میشد اونها حتما رفته از بانک قرض میگیرند، قرض‌های کلان و در حالتی کار برای نگرفتن اونها زیر قرض میمونند، باز میروند با همون مهاجرت دیگر.
ва ин китобро вақте ки ман дидам дар назарам ҷолиб тофт, ин ҳол инро мутолиа дорам. Пауэр Брок навиштаи Дюман Ҷон, ин китоб ба забони русӣ нест, агар ба забони форсӣ набошад, ба забони русӣ аниқ дар китобфурӯшҳо аз то ҷое ки ман иттилоъ дорам нест, ва онҳое ки забони англисиро медонанд ва мефаҳманд ин китобро ман албатта нахондам ва наметавонам тавсия дода, инро Саъдӣ тавсия медодам, як китоби хуб аст. Хуб, аз қиссаи бонку ин чизофте худатонам ягон вақт сару кор доштед бо ин бонко ки ин қадар ба ҳасрат мегуфтед аз ин? Чӣ мушкиле буд? Бале, буд, албатта қарз гирифта будем, лекин вай оиди тиҷорат набуд ва гем айни ҳол ки мо гем ана ҳамун кори худро оғоз карда истодаем. Дар дил хол лоиҳае ки мисол мекунед, ман ин китобро ҳатман тавсия метавонам, барое ки як роҳҳои гӯям аҷибе нишон медиҳад ки яъне шумо барои тиҷорат сар кардан шарт нест ки шумо пул дошта бошед. ва тиҷоратҳое буданд ки гӯям таърихи тиҷоратҳое мегӯяд ки онҳо ба эвази миллионҳо доштанашон гӯям аз байн рафтанд, барое ки як мақсади муайян надоштанд, як стратегияи нағз надоштанд. ва дар ин ҷо бисёртар гап мезанад ки чӣ гуна шумо метавонед бе пул, яъне бо он чизе ки доред сар кунед. Дар охир мехом як нуктаро барои бинандаи китобхон, чун хеле ҷавонам барнома пайгирӣ мекунанд, равшан кунед ки шумо воқеан газет мехондед, ахбор медидед ва 4 солам дар муҳоҷират будед, аз вазъи кишвар огоҳӣ доштед, гуфтанд ки намешавад, инҷа илм тамом шуд, дониш тамом шуд ва мактабо фалон, маориф фалон. ва чӣ шуд ки шумо омадед, бовар кардед ва ин корро шурӯъ кардед ва муваффақ шудед, то ҷое муваффақ шудед имрӯз бигем? Чӣ чиз буд? Чӣ ҳамин нуктаи атф меганам, ё нуктаи асосиш чӣ буд ки шумо омадед ва эстодед, масалан дилсар нашудед, шояд шумо таҷриба кардед, чанд рӯз рафт, сол рафт ки шумо баъдан бигед хуб ба ин ҷо расидед? Чӣ буд ҳамин ваеш ки дилсар нашудед? касе тавсия дод, падару модар гуфт, хешовандон гуфтанд, рафиқонатон кӯмак карданд? Чӣ буд ки ба ин ҷо расидед? саволи гӯем ба дил таъсир мекардаги таъсирнок. албатта ана ҳамон ҳолате ки шумо гуфтед, ман дарк кардам дар он 4 сол ки ба Россия ман дилхоҳ вақт баргашта метавонам ва Россия маро ҳамчун муҳоҷир қабул карда метавонад. иншоот бисёр дорад, барои ман ҳама вақт дар он ҷо кор аст, кори сиёҳ аст. ва 4 соле ки дар он ҷо будем, гӯем пулҳоро надоданд, ба қавле кидат ҳам хӯрдем, дигар чизо ҳам буд. лекин гуфтем ки ҳисобе ки ман забондониям хуб буд, ман дар он ҷо забони туркӣ низ омӯхтам, бо туркҳо кор мекардем, русиям хуб буд ва медидам шахсоне ки тамоман ҳеҷ чиз намедонанд, баробари ман кор карда, баробари ман пул гирифта истоданд. ман гуфтам ки барои чӣ мақсад Саъдӣ ту ин қадар иловагӣ мехондӣ, дарс мехондӣ, донишгоҳ хондӣ, яъне ин ҷои ту нест. як фаҳмидем ки бояд дар Тоҷикистон як кӯшиш ба ин фаҳмиш расидӣ? Бале, бале. барое ки дар он ҷо буданд шахсоне ки 60 сола буданд, баробари мо кор мекарданд. шахсоне ки нав мактабро тамом карданд, баробари мо кор мекарданд. ин яке бо таҷрибаи пур аз зиндагӣ, яке тамоман як таҷрибаи зиндагӣ надорад, яке тамоман дониш надорад, яке дониш дорад, ҳама баробар кор мекарданд, ҳама баробар пул мегирифтанд. ва ман гуфтам ки ин ҷои ман нест ва ҳамчун гӯем нақшаи б, агар дар Тоҷикистон тамоман нашуд, вазъият тамоман безив шуд, ман метавонам ҳама вақт баргардам. ва баргаштем, дар ин ҷо кор кардем, шуд. агар меҳнат кунӣ, агар ҷиддӣ бошӣ ана мақсади худ, ҳатман мешавад. Тоҷикистон ҳозир айни ҳол бозор бениҳоят холист, дилхоҳ кор карда мешавад, дилхоҳ тиҷорат карда мешавад, бозор холист. назар ба Русия, назар ба Аврупо ки гӯем ана ҳамон чиз байни ҳам рақобатпазирӣ бениҳоят вазмин аст, дар Тоҷикистон ҳама чиз холист. ҳама имкониятҳо бисёр. Саломат бошед. ва дар суҳбати мо буданд Саъдӣ Тоҳирзода, як ҷавони хеле фаъол, омӯзгор ва як фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳамчунин як блогери хеле муваффақ дар Инстаграм, Ютуб ва Фейсбук. Саъдӣ, хулосаву андешаатонро аз ин суҳбат ба бинандаи барномаи Китобхон бигед ва мо суҳбатро ҷамъбаст кунем. ташаккури зиёд барои даъват. хулосаи ман ҳатман бовар дорам ки ҳар касе ки мехоҳад пешрафт кардан, ана ҳамон фаҳмише ки дар Тоҷикистон намешавадро аз байн баранд. барое ки мо бисёр бачаҳое мебинем ки дар муддати 1 сол аллакай ҷои худро ёфтанд, макони худро ёфтанд. яъне чӣ гуне ки гуфтам, боз такрор мешавад, Тоҷикистон айни ҳол ана ҳамон бозор холист. дилхоҳ кор, дилхоҳ касб, дилхоҳ соҳа метавонад рушд кунад. яъне аз ҳамин лексикон, аз ҳамин суҳбатшон, аз ҳамин андешашон намешавадро канор бигзоранд. чаро ки ҳар чизе гуфтем намешавад, ҳатман коре кардем ва бояд ба ин андеша бошем ки мешавад. ин барномаи Китобхон буд. то барномаи оянда дар ҳифзу паноҳи Худо бошед. Худо ёру мададгоратон.